ассалому алайкум ба канали Тузор Сити хуш омадед. ин охир барои гов, охир барои гӯсфанд. нархош нархи ба дастрас. касаде ки маъқулай яктаи лайк подписатсия фаромӯш накунед. номероро дар рӯи экран мемонум. каседе ки маъқулай ватсап дастӣ ҳаст, занг мезанед, тайёр карда метия соҳибуш. ина оҳанош оҳанаи ғавси хушрӯай. ина ғавсай ягон хел камбудӣ нест. вазбинай бо айпеш омода тамошо карда харидорӣ кунед. доставкам ба маслиҳат. ина материал ҳамиҷа ҳаст, доставка ҳаст, доставка мекунем ба маслиҳат. 1700 сум, 1200 сум. инош ҳамаш оҳанои ғавсай, тунука неси, оҳани ғавсай. зубои хеле гарантӣ дорад. ба талабот ҷавобгӯ ҳастад.